Ассалому алейкум дӯстон бардорои гирамӣ. Умедворам ки тансиҳати хонавода сарбаланд аст. Ҳар ки ҷои бошед набошед, Аллоҳи меҳрабон нигаҳбонтон бошад. Бардорани азизаи ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш видео бо диққат гӯш кунед то охира. И подписаться, лайка, комментария фаромӯш намекунем. Ҳамин лайка бимоне ба пул неста бардоранизи бе пулай без платное. Ҳамчанд лайк бисёр шед, ҳамқадар видео пам мешавад. 4-5 минут вақтона мегирам бардорани азиз. Як кори хайрай, як-ду бародари хайрхоҳмон пайдо шед иншоаллоҳ. ҳамсоҳбат шудем машоаллоҳ ки ҳам хеле бародару хайрхоҳ дорем. мақсад ҳамсоҳбат шудем қадшон гуфтанд ки ҳаста ҳамин хеле шахсиятое ки ба курси лечени ҳиҷомаи шумо ниёз доранд, аммо шароит надоранд биёянд ҳиҷома кунанд. ман гуфтам бародарон азиз хеле шахсиятҳоро намедонам дар ин момент дар ки ҷо қарор доранд. агар ки розӣ бошед мақсад як видео мекунам дар сайт мепартом мебинанд иншоаллоҳ меоянд ҳиҷомашон мекунем. бародарон розӣ шуданд. тамом гуфтанд мо ҳамин 4 нафара мақсад аз ҳисоби худмон мехоҳем ки хайр кунем. бародарои ғарибмон биёянд иншоаллоҳ мақсад ҳиҷома бигиранд бесплатно дар ҳақмон дар ҳамин ғарибӣ дуо кунанд. ман гуфтам ки бародарон азиз ина ма дар ҳамин кори хайри шумо саҳми худмон мегузорам. 2 нафар дига аз номи худам, яъне ки мақсад 6 нафар шуда. бародарон азиз ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш, ҳама одамое ки ниёз ба ҳиҷома доранд ба курси лечени, ҳама бародарое ки кадагӣ нестанд ҳиҷома, ҳама одамое ки мақсад шароит надоранд, бекоранд, ҳама шахсиятҳо зам бизанем биёянд иншоаллоҳ 6 нафара ҳиҷома мекунем аз ҳисоби бародаромон, аз ҳисоби худмон хайр иншоаллоҳ бесплатно. баъдан бародарое ки мақсад шароитотон соза, ҷои кортон соза, ҳаматон соза, эҳтиромона хоҳиш бахшиш бародарон азиз шумо занг назанед. подписаться кунед ки то ки инқили бародарое ки шароит надоранд ниёзманданд ба курси ҳиҷома ҳамон шахсиятҳо биёянд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошанд. як чиз дига нагуфтам ҳамон бародарон азиз фақари фаромӯш кунам. бародарон азиз аз 31 октябр то 15 ноябр дар мо аксия чиқалия бародарон азиз меои фитобочка сенамон массаж, баъди массаж банка мезанем, хон мегирем, ҳиҷоматон мегирем. бародарон азиз як китоби қуръон баъди ҳиҷома кардан тӯҳфа карда мешавад аз нои мо. кадомед ки ҳиҷома кунем марҳамат биёянд иншоаллоҳ. мо метро Тиёпилистонда қарор дорем, вишавои ярмаркада 4 этажда дар хизмати ҳама шумо ҳастем. номеро дар рӯи экран мебурад, занг бизанед, адресаро роҳитон мекунем, биёянд иншоаллоҳ дар хизматем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. як видео реклама уро тамошо кунед ба фоидаи шумо. хоб бародарон азиз чиқале ки бародари моро мебинед, номерош ба номаш мебурад, бародари бабоваре метавонед занг бизанед, мақсад парсмон кунед, чизеро нафаҳмиден мефаҳмонатон иншоаллоҳ. хоб бародарон азиз и бародари мо студентский билет тайёр мекунад, 1 сола гарантия дора. стансионе бародарон азиз фарқ надора сини солат калон боша майда боша, метавонед занг бизанед, бародар кортона бад мекунад иншоаллоҳ. ва як чиз дига нагуфта намона, апа хоҳаро модарорам мешавад, метавонад ки бикунад масъала ҳамин чиза, мақсад занг бизанед апа хоҳаро кортона бад мекунад иншоаллоҳ. айноми канали мо агар занг зади гап заде скидка дора бу. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.